дар мақомоти иҷроияи ҳукумияти давлатии шаҳри Кӯлоб охирӣ раиси шаҳри Кӯлоб Назарзода Бахтиёр Худоёр бо кӯдакони ятими муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳр баргузор гардид. Дар оғози вохӯрӣ раиси шаҳр бо хонандагон суҳбат намуда изҳор доштанд, ки онҳо танҳо нестанд ва бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати кишвар пайваста ба онҳо ғамхорӣ менамоянд ва бетарафӣ зоҳир намекунанд. Раиси шаҳр ҳамчунин дар рафти суҳбат бо хонандагон аз сатҳу сифати дониши онҳо огоҳӣ пайдо карда таъкид намуданд, ки онҳоро мебояд забонҳои хориҷиро аз худ кунанд то бо дарки беҳтар аз равандҳои ҷаҳонӣ аз ояндаҳои равшан баҳраманд шаванд. Бо ҳамин мақсад ба ятимон сару либос, ҷуздон ва ашёҳои хониш тӯҳфа карда шуд ва ҳидоят карданд, ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намоянд. من امروز minnatdorии خود را به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان میرسانم. محترم امامعلی رحمان به ما تحفه‌های خیلی زیاد تقدیم کردند و مثالی اشیاهای خانیش، لباس‌ها، جزدان‌ها و غیره ها. ما جواباً به این غمخوری‌ها وعده می‌دهیم که در آینده خوب خوانده و خلق وطن خویش صادقانه خدمت می‌کنیم. ҳамзамон дар мақомоти иҷроияи ҳукумияти давлатии шаҳри Кӯлоб машварати августии кормандони соҳаи маорифи шаҳр баргузор гардид. Дар он раиси шаҳри Кӯлоб, мудири маорифи вилояти Хатлон Абдуллозода Зиёдулло ва устодону хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру деҳоти Кӯлоб иштирок намуданд. Машварат бо пешниҳоди дастовардҳои ҳамаи муассисаҳо оғоз ёфт, ки дар он толибилмон шеърҳо қироат намуданд. Дар идома дар толори маҷлисгоҳ доири ҷанбасти фаъолияти соли таҳсилии 2024-2025 суханронӣ шуда, барои соли нави таҳсил мудири маорифи вилояти Хатлон ва кормандони соҳаи маорифи шаҳри Кӯлоб супоришҳои муфид доданд. дар чорабинии имрӯзаи мо бурду бохти соҳаро дар соли сипарӣ гашта таҳлилҳои бениҳоят аниқу дақиқ карданд ва вазифаҳоро барои соли нави таҳсил, яъне соли таҳсили 2025-2026 ба мо як дастур доданд ва ҳамзамон дар баромади худ муҳтарам сардори раёсат Абдулзода Зиёдулло изҳор намуданд, ки баробари муваффақиятҳо баъзан аз камбудиҳоро мавриди назар намуданд ва мо ба масъулин роҳбарони муассисаҳои таълимӣ дастури муфиди хос доданд, ки дар соли нави таҳсил камбудиҳои ҷой дошта пурра бартараф карда шавад. дар охир ба як қатор устодони хизматнишондодаи муассисаҳои таълимӣ дар соҳаи маориф сипосномаву ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд.